владимир елчанинов мураббии шинохтаи рус оид ба ҷудо муддати 3 моҳ аст дар душанбе фаъолият дорад. нафаре ки паҳлавонони маъруфи тоҷик расул боқиев, неъматуллоҳ асронқулов ва комроншоҳи устопириён аз мактаби ӯ гузаштаанд. ман аз соли 2005 то ин ҷониб бо паҳлавонони тоҷик алоқамандӣ дорам. тӯли ин 13 сол мо бо ҳамроҳии бачаҳо тамоми натиҷаҳое ки дар ҷудо аст ба даст овардем. аз бозиҳои олимпӣ ва қаҳрамонии ҷаҳон сар карда то бозиҳои осиёиву ҷоми ҷаҳон. елчанинов барои кор ба клуби варзишии вастан даъват шудааст. ин бошгоҳ соли 2010 бо сарпарастии паҳлавони маъруфи тоҷик нуралии шарифов нахуст дар ноҳияи дарвоз, баъдан дар шаҳри душанбе таъсис ёфтааст. толори варзишии вастан ози тайёрӣ дидааст барои мусобиқаи ҷоми осиё ки дар шаҳри актави ҷумҳурии қазоқистон рӯзи 18-19 баргузор мегардад. дар ин мусобиқа аз толори варзишии вастан 4 писарбача ва 2 духтар иштирок мекунанд. владимир елчанинов варзишгарони бошгоҳи вастанро ба ҷоми осиё оид ба ҷудо ки рӯзҳои 18 ва 19 июл дар шаҳри Оқтови Қазоқистон баргузор мешавад, омода мекунад. ин аввалин мусобиқаест ки бачаҳо имтиёзҳои олимпӣ ба даст меоранд. фикр мекунам имкон дорад ки мо ҳатто медал ҳам бигирем. ин мураббии пуртаҷриба тоҷикистонро макони истеъдодҳои нодир медонад. бовар дорад дар ояндаи наздик аз байни онҳо расул боқиевҳои нав ба камол мерасанд. халқи тоҷик дар гӯштӣ истеъдодҳои модарзо дорад. садсолаҳо бобову бобокалони шумо ба гӯштӣ машғул буданд. ба ҳамин хотир бачаҳои шумо дорои нишондодҳои баланд дар намуди ҷудо мебошанд. ин ирсӣ аст. аз ин ҷост ки бачаҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ натиҷаҳои баланд ба даст меоранд. елчанинов ба паҳлавонони навраси бошгоҳи варзишии вастан кӯмак мекунад то орзуҳои худро амалӣ созанд. саид раҳим раҳимов фарзанди ҷаҳонпаҳлавон саид муъмин раҳимов аст. ӯ азм дорад мисли падараш дар арсаи ҷаҳон машҳур гардад. усули машқдиҳии елчанинов ба ӯ писанд омадааст. дигар тренерҳо нашод физика бисёр нишон метаҳанд. елчанин бошад правила зидо бисёр ами партер стойка диагонал. ин ҷавонон дар мусобиқоти байналмилалӣ бу қитъавӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат карда натиҷаҳои баланд ба даст овардаанд. раҳматуллоҳ фарҳодов мегӯяд аз устоди варзидаи ҷудо владимир елчанинов бисёр чизҳои нав омӯхтааст ки дар ҷоми осиё ба кор хоҳад бурд. тӯли 3 моҳ мешавад ки владимир николаевич бо мо тамрин мекунад. дар пеш худ мақсад гузоштааст ки дар оянда аз як варзишгари беҳтарин аз ин клуби варзишии вастан мебарояд. шукрона қарчӣ ва барандаи ҷоизаҳои ҷоми аврупо ва ҷоми осиё 8 сол аст ки дар ин бошгоҳ тамрин менамояд. ӯ аз камтарин занонист ки шарафи кишварро дар хориҷ ҳимоя мекунад. то имрӯз дар мусобиқаҳои кубок европа иштирок карда сазовор ҷои дуюм гаштагиам. кубок азия сазовор ҷои дуюм сеюм гаштагиам. евроазия сазовор ҷои сеюм гаштагиам. аз намуди самбо ва дзюдо бисёр дастовардҳо дорам то имрӯз. шукрона ва дигар ҳамсафонаш аз он хушнуданд ки елчанинов тамринро бо онҳо идома медиҳад. ин мураббии варзида тоҷикистонро ватани дуюми худ медонад ва қасд дорад умри боқимондаи хешро дар ин ҷо ба тарбияи шогирдон ва баландбардоштани сатҳи касбияти мураббиҳо сарф намояд. мутаассифона сатҳи умумии омодагии мураббиҳо на чандон баланд аст. бигзор аз ман наранҷанд, ин воқеият аст. ман чанд бор пешниҳод кардам ки ба онҳо семинар гузаронам. мутаассифона баъзеҳо ба ин монеъ шуданд. ман коршиноси федератсияи байналмилалӣ ҳастам ва федератсия маро ба ҳар кишвар мефиристад то ба мураббиҳо давраҳои омӯзишӣ доир намоям.
Emanuel.